ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилоотии навидро бо муҳимтарин хабари ҳодисоти рӯз дар дохили кишвар ва берун аз он манзури шумо мегардонем. Дар студия Рамзия Ҷӯраева дар оғози барнома бо сархати муҳимтарин хабарҳо шинос шавед. Кумитаи иҷроии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд барои 65 нафар кӯдакон сайру гашти дохили шаҳрӣ ташкил намуд. бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон мусобиқаи вилоятӣ оид ба шашкабозӣ байни наврасону кӯдакони имконияташон маҳдуд баргузор шуд. тарбиятгирандагони кӯдакистони хусусии ҷаҳони орзу низ дар баробари садҳо ҳамсолони худ рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдаконро ҷашн гирифтанд. бар асари ярч ва омадани сел дар шаҳри Ресифи дар шимолу шарқи Бразилия беш аз 100 нафар ба ҳалокат расиданд. дастаи миллии Тоҷикистон оид ба футбол дар бозии дӯстона аз дастаи Сурия мағлуб шуд. 2 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷом додани сафари расмӣ ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурӣ, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони энергетика ва захираҳои об, кишоварзӣ, нақлиёт, фарҳанг, саноат ва технологияҳои нав, раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, раиси бонки миллӣ, президенти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, сардори корхонаи воҳиди давлатии рӯҳи оҳани Тоҷикистон, раиси иттифоқи Тоҷик матлубот, раиси вилояти суғд ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. дар ин бора агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар хабар медиҳад. дар рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон кумитаи иҷроии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд барои 65 нафар кӯдакон сайру гашти дохили шаҳрӣ ташкил намуд. сайру сайёҳати наврасону ҷавонон аз назди майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида то ба маҷмӯи фарҳангию таърихии Истиқлол идома ёфт. муфассалтар дар гузориши Муниса Таева. кумитаи иҷроии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ки 65 нафар кӯдакони ятимро сарпарастӣ мекунад, бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон онҳоро ба сайру гашти дохили шаҳрӣ баровард. ташаббуси мазкурро кормандони кумитаи иҷроии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд барои хушҳолии ин наврасону ҷавонон ба роҳ монданд. онҳо тавассути автобус шаҳри Хуҷандро тамошо карданд. ҳамчунин сарояндаи хушовоз Баҳодур Илҳомӣ бо сурудҳои ҷаззоби хеш таби кӯдаконро болида гардонид. نفس باید ترانه از محبت عاشقانه بای عاشقانه کی بیماند زیشقی پاکم از جوانی همچون نشانه сайру сайёҳати кӯдакон аз назди майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида то ба маҷмаи таърихиву фарҳангии Истиқлол идома кард. онҳо хушҳолона дар ҷойҳои тамошобобу манзараҳои зебо аксбардорӣ намуданд. дар ин замина кӯдакон аз маҷмаи таърихиву фарҳангии Истиқлол низ дидан карданд. устоди донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, Ҷамолиддин Абдукаримов ба кӯдакон аз таърих, тамаддун ва урфу одатҳои қадимаи тоҷикон, ёдгориҳои аҷдодон ва маҳсули дастранҷи деҳқонист маълумот дод. آثارخانه این مجمع ما دایر به عرف و عادت و عنعنه‌های هر یک منطقه تاجیکستان انعکاس خودش یافته است. یک جای تماشا کردیم، مثلا من برای کودکان همون طرز لباس پوشی، اسباب‌های روزگاری که مردم بدخشان استفاده می‌برند، سر و لباس و عنعنه‌های خاصی که مردم ختلان زمین گویم آن را تا امروز پاس داشته ایستادند. تصورات‌های خوب دایر به عرف و عادت و عنعنه‌های ملی ما пайдо шуд. имрӯз бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи ҳуқуқи кӯдак дар муассисаи мо зиёда аз 150 нафар кӯдак ташриф оварданд. имрӯз муассисаи мо барои кӯдакони ниёзманд ройгон буд. онҳо ройгон дар толори мо гаштугузор карданд ва диданд. дар барномаи сайри кӯдакон ҳамчунин боздид аз маҷмаи варзишии бисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва муҷассамаи исмоилии Сомонӣ пешбинӣ шуда амалӣ гардид. ин тамошои кӯдакон дар дили онҳо ҳисси ифтихори миллиро зиёд намуда, таби онҳоро боз ҳам болида сохт.
дар анҷом аз ҷониби Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд барои кӯдакон тӯҳфа ва дастурхони идона ташкил карда шуд. Тӯҳфаро раиси Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ба кӯдакон супорида барояшон хушҳоливу саодатмандиро таманнӯ намуд. Муниса Атаева ва Лиҷонду Исматов, Азия. бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон мусобиқаи вилоятӣ оид ба шашкабозӣ байни наврасону кӯдакони имконияташон маҳдуд баргузор гардид. дар ин мусобиқа 60 нафар кӯдакону наврасони имконияташон маҳдуд аз шаҳру навоҳии вилояти Суғд ширкат варзида бо ҳам рақобат карданд. дар охир ғолибон ва иштирокчиён бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. муфассалтар дар гузориши Афзал Босолиев. бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар толори варзиши ҷавонони ноҳияи Бобуҷон Ғафуров мусобиқаи вилоятӣ оид ба шашкабозӣ байни наврасону кӯдакони имконияташон маҳдуд баргузор гардид. дар ин чорабинии варзишӣ 60 нафар кӯдакону наврасони имконияташон маҳдуди сину солашон аз 8 то 14 сола ширкат намуданд. дар мусобиқаи мазкур аз шаҳру навоҳии вилояти Суғд дӯстонони ин намуди варзиш ҷамъ омада байни ҳам сабқат намуданд. бояд гуфт ки мусобиқаи шашкабозӣ бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии рушди варзиши маъюбон ва дастгирии ҷамъияти саҳомии кушодаи Тавҳидбонк дар шаҳри Хуҷанд доир гардид. имрӯзанги мусобиқае ки мо тасмим гирифта будем бахшида ба рӯзи байналхалқии кӯдако, чун анъана ҳар сол мо ин бозиро мегзаронем, бозии шашкабозӣ дар байни ҳамин кӯдакои имконияташон маҳдуд ай 8 сола то 14 сола. мана имрӯзам мана ҷамъ омадиян анқил кӯдакои маъюби якум, дуюм, сеюм группа омадиян. ҳамашона мо мана тайёр дидостем барои гузарондани ин мусобиқа. бовари комил дорам ки ино аз ин мусобиқаҳои варзишӣ хеле хурсанданд. мо ҳамаи ҳамин дастгирикунандагон ва ҳамаи моя дастгирӣ карда ёрдам мерасонанд, мо миннатдорем. мавриди зикр аст ки ташкилоти ҷамъиятии рушди варзиши маъюбон 20 сол аст ки фаъолият дошта, ҳамасола байни варзишгарони имконияташон маҳдуд аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш аз қабили вазнбардорӣ, дастхобонӣ, тенниси рӯи миз, шашка, шоҳмот, нишонзанӣ, шиноварӣ ва монанди инҳо мусобиқаҳо ташкил ва баргузор менамояд. аз байни варзишгарони имконияташон маҳдуд чемпионҳои мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ба камол расиданд. ҷамъияти саҳомии кушодаи Тавҳидбонк дар шаҳри Хуҷанд тасмим гирифт ки дар радифи дигар ташкилоту корхонаҳо дар рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар баргузории ин мусобиқаи вилоятӣ байни кӯдакону наврасони имконияташон маҳдуд саҳми худро гузорад. имрӯз дар байни кӯдакони имкониятшон маҳдуд чорабинии варзишӣ баргузор гардида истодааст дар ҷойҳои гуногуни варзиш ва умед бар он мебандем ки дар оянда аз байни чунин кӯдакон шахсони намоёни чеҳраҳои намоёни варзишӣ рӯи саҳна меоянд ва парчами Тоҷикистонро, пойдории миллати моро боз ҳам номи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардоранд. иштирокчони ин мусобиқаи варзишӣ ҳам аз иқдоми масъулин хурсанд гардида миннатдории хешро барои таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ ба ташкилкунандагони чорабинӣ баён доштанд. дар охир иштирокчону ғолибони мусобиқа бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гаштанд. гузориши Афзал Босолиев ва Лиҷонду Исматов, Азия. тарбиятгирандагони кӯдакистони хусусии ҷаҳони орзу низ дар баробари садҳо ҳамсолони худ рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдаконро хубу хотирамон тажлил карданд. дар ин муассисаи таҳсилоти томмактабӣ тамоми шароит фароҳам оварда шуда, имсол боғча 13 нафар дастпарварони худро ба мактаб гусел кард. дар муассисаи таълимии томактабии хусусии ҷаҳони орзу низ рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдаконро таҷлил намуданд. саҳни кӯдакистон ба таври хоса оро дода шуда фазои идонаро барои хушҳолии дӯстрӯякон фароҳам овард. зери садои карнаю сурнай кӯдакон ба рақс баромада аз самими қалб хушнудии худро изҳор карданд. модарон низ дар ин рӯз шоди шарики фарзандони худ буданд ки дар ин боғчаи барҳаво таълиму тарбия мегиранд.
ҳама соли 1 июн дар саросари ҷаҳон ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон таҷлил мегардад. Ин яке аз санаи муҳими байналмилалӣ маҳсуб меёбад, ки таҷлили он аз соли 1925 дар конференсияи байналмилалӣ оид ба беҳбуди ҳаёти кӯдакон дар шаҳри Женеваи Швейтсария роҳандозӣ шудааст. Дар Тоҷикистон низ рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ҷашн гирифта мешавад. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯдаконро гулҳои зиндагӣ маънидод намуда, баҳри парвариши ин навниҳолакони табиати инсонӣ ва қишри фардосози ҷомеа таваҷҷӯҳи рӯзафзун медиҳанд. Дар кишвари шукуфону соҳибистиқлоли мо кӯдакон бо ғамхорию меҳрубонӣ фаро гирифта шуданд ва дар муҳити оилаву кӯдакистонҳо тарбияву таълими хуб мегиранд. бояд гуфт ки кӯдакистони хусусии ҷаҳони орзу соли 2018 ба фаъолият шурӯъ намуда дар таълиму тарбияи насли навраз саҳми сазовор дорад. дар боғча 4 гурӯҳ амал намуда таълим бо забони русӣ ҷараён мегирад ва ҳафтаи 2 маротиба машғулиятҳо бо забони англисӣ гузаронида мешаванд. дар муассисаи мазкур тамоми шароит фароҳам оварда шуда, имсол боғча 13 нафар дастпарварони худро ба мактаб гусел кард. дар рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон аз ҷониби роҳбари ин кӯдакистон Фарзона Нурматова ба дӯструяконе ки аз аввали фаъолияти боғча инҷо таълим мегиранд тӯҳфа тақдим гардида, ҳамзамон мураббиягони муассиса барои фаъолияти назаррас бо сипоснома тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардиданд. хушҳолии кӯдакони ҷаҳони орзу бо рақсу бозӣ ва шеъру тарона идома ёфт. Рамзия Ҷӯраева, Абдусаттор Баротов, Азия. бар асари ярч ва омадани сел дар Бразилия беш аз 100 нафар ҳалок шуданд. Ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар бо истифода шабакаи Евронюс манзури шумо мегарданд. муносибат байни Анқара ва Афина тезу тунд мешавад. Туркия дигар музокироти дуҷониба бо Юнонро анҷом нахоҳад дод. дар ин бора президенти Туркия Раҷаб Таyyip Эрдоған зимни суханронӣ дар парлумон ин кишвар изҳор кард. ман дар ин бора ба вазири корҳои хориҷии мо гуфтам ва мо созишнома дар бораи баргузории ҷаласаи шӯрои стратегии сатҳи олӣ бо Юнонро бекор кардем, гуфт президент. як рӯз пеш вазири хориҷии Туркия Мавлуд Ҷавушоғлу Юнонро дар вайрон кардани мақоми демилитаризасияи ҷазираҳо дар баҳри Эгей айбдор кард. аз ин пеш Юнон тамоми иддаои ҷониби Туркияро дар мавриди ин ҷазираҳо комилан рад карда, Туркияро дар вайрон кардани ҳарими ҳавоии худ ва парвози ҳавопаймоҳои низомии Туркия дар болои ҷазираҳои Юнон айбдор намуда буд. Анқара мегӯяд ки Афина талош дорад то ҷомеаи байналмилалиро алайҳи Туркия бархезонад. Гуфту шунид аз рӯи як қатор масъалаҳо соли гузашта баъди танаффуси 5 сола аз нав барқарор шуд, аммо пеш нарафт. дар Британияи Кабир аз сарвазир Борис Ҷонсон бар асари шабнишинии доиршуда дар Даунинг-стрит дар давраи пандемия бештар талаб мекунанд ки истеъфо диҳад. пас аз интишори гузориши парлумон ки тибқи он сарвазир дар шабнишиниҳо машруботи аз ҳад зиёд нӯшида ба ҳозирон беэҳтиромӣ кардааст, на танҳо мухолифон истеъфои Ҷонсонро талаб карданд, балки консерваторон низ ин рафтори сарвазирро чандон дастгирӣ намекунанд. мушовири сарвазир оид ба этика истисно намекунад ки азбаски Ҷонсон барои вайрон кардани карантин ҷарима шуда буд, ӯ кодекси вазиронро вайрон кардааст, ки одатан ин маънои истеъфоро дорад. дар вазъи кунунӣ райи нобоварӣ метавонад ба Борис Ҷонсон ҳафтаи оянда пешниҳод шавад. бар асари ярч ва омадани сел дар шаҳри Ресифи дар шимолу шарқи Бразилия беш аз 100 нафар ба ҳалокат расиданд. боронҳои пай дар пай ки чанд рӯз боз идома дорад боиси чунин фалокатҳо гардид. зиёда аз 6000 нафар одамон бесарпаноҳ монда барои онҳо ҷамъоварии хайрия ташкил карда шудааст. қариб 30,000 нафар маҷбуранд дар минтақаҳои хатарнок бимонанд. ҷустуҷӯи наҷотёфтагони эҳтимолӣ ва кор барои дарёфти ҷасади ҳалокшудагон идома дорад. шаби 1 июн сокинони Шанхай барои таҷлили бекор кардани карантини 2 моҳа дар соҳили марказӣ ҷамъ омаданд. дар шаҳре ки беш аз 25 миллион нафар аҳолӣ дорад, аз 28 март дар пайи панҷшавии штамми омикрон марҳила ба марҳила карантин ҷорӣ карда шуда буд. дар ҳафтаҳои охир мақомоти шаҳр баъзе маҳдудиятҳоро сабук карданд, аммо ҳоло Шанхай ба ҳаёти муқаррарии комил бармегардад. аммо як ноҳияи Шанхай ки 1 миллион аҳолӣ дорад, то замоне ки ягон ҳолати сироятёбӣ ба қайд гирифта нашавад, дар муосира боқӣ мемонад. дар ҳамин ҳол Юнон дар Аврупо ба яке аз охирин кишварҳои табдил ёфт ки маҳдудиятҳои коронавирусро сабуктар мекунад. аз 1 июн пӯшидани ҳатмии ниқоб танҳо дар нақлиёти ҷамъиятӣ, беморхонаҳо, хонаҳои пиронсолон, инчунин ҳангоми имтиҳонҳои хатм ва дохилшавӣ барои мактаббачагон ва донишҷӯён боқӣ мемонад. аммо ин чора муваққатӣ аст, дар ҳоле ки қарор то 15 сентябри соли ҷорӣ, яъне то фармони нав бар асоси маълумоти эпидемиология эътибор дорад. ҳоло дар фурудгоҳҳои Юнон ниқобҳоро бардоштан мумкин аст. сарфи назар аз он ки Иттиҳоди Аврупо моҳи гузашта ин талаботро бекор кард, ҳар кишвар вобаста ба вазъи эпидемиологияи худ ҳаққи нигоҳ доштани онро дорад.
дастаи миллии тоҷикистон оид ба футбол дар бозии дӯстона аз дастаи сурия шикаст хӯрд. Ин ва дигар хабарҳо аз олами варзиш манзури шумо аст. дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба футбол дар доираи омодагӣ ба марҳилаи интихобии ҷоми осиё 2023 дар ҷамъомади таълимиву тамринӣ дар Дубай бо дастаи миллии Сурия бозии дӯстона анҷом дод. вохӯрии футболбозон дар сатҳи баробар ҷараён гирифт ва бо пирӯзии суриягиҳо бо ҳисоби 1-0 ба охир расид. голи ягонаро Умар Аль-Сума ба самар расонд. бояд гуфт ки баъди анҷоми ҷамъомади таълимиву тамринӣ дар Дубай тими миллии тоҷикистон ба Бишкек рафта дар мусобиқаи интихобии ҷоми осиё 2023 дар гурӯҳи F се бозӣ анҷом медиҳад. рақибони тими мо Мянмар 8 июн, Сингапур 11 июн ва Қирғизистон 14 июн хоҳанд буд. мунтахаби Аргентина бар тими Италия бо ҳисоби 3-0 пирӯз шуда ғолиби бозии финалисима гардид. ин бозӣ рӯзи чоршанбе дар Лондон дар варзишгоҳи Уэмбли баргузор шуд. дар ҳайати тими миллии Аргентина голҳоро Лаутаро Мартинес дар дақиқаи 28, Анхел Ди Мария дар дақиқаи 45 илова шуда ва Пауло Дибала дар дақиқаи изофӣ ба ҳадаф расонид. дастаи мунтахаби Италия дар соли 2021 дуввумин бор дар таърих қаҳрамони Аврупо шуда дар финали ин мусобиқа дар варзишгоҳи Уэмбли итолиёвиҳо бар англисҳо дар силсилаи пеналти бо ҳисоби 3-2 пирӯз шуда буданд. дастаи миллии Полша дар майдони худ бар Уэльс дар бозии аввали марҳилаи гурӯҳии мавсими 2022-2023 Лигаи Миллатҳо бо ҳисоби 2-1 ғалаба кард. вохӯрии дастаҳо дар Вратслави Полша барпо шуд. дар ҳайати полшагиҳо Якуб Каминский ва Карол Свидерский голҳоро ба ҳадаф расониданд. голи Уэльсро Ҷонатан Вилямс зад. дар ҷадвали мусобиқот Полша бо 3 имтиёз дар ҷойи аввал, Уэльс дар ҷойи охир аст. дар даври навбатӣ Полша рӯзи 8 июн бо Белгия бозӣ мекунад. Уэльс дар ин рӯз бо Нидерландия мехӯрад. барои доир намудани ҷашнвории гулҳо дар шаҳри Тошкент зиёда аз 2 миллион гул истифода шудааст. бахши аҷибасро ҳамроҳ тамошо мекунем. дар шаҳри Тошкент моҳи май ҷашнвории гулҳо бо номи Tashkent Flower Fest 2022 гузаронида шуд. ҷашнвора дар назди китобхонаи миллӣ ба номи Алишери Навоӣ ҷараён гирифта, ба гуфти масъулин барои ороиши чорабинӣ ки аз ҷониби маъмурияти шаҳри Тошкент ташкил карда шуд, беш аз 2 миллион гул истифода шудааст. дар майдон дарахтони азим аз қабили сакурии ҷопонӣ, баобаи Мадагаскар ва нусхаҳои сунъии чинорҳои ӯзбек мушоҳида гардиданд. манории обиданамо низ дар хиёбони Ӯзбекистони нав бо гулҳо оро дода шуд. дар ҷашнвораи гулҳо майдончаҳои зиёд барои фудкортҳо, аксҳо ва селфиҳо ташкил карда шуданд. дар ин ҷо инчунин намоишгоҳи растаниҳои хонагӣ ва ландшафтӣ ташкил гардида, на танҳо сокинони пойтахт, балки сайёҳони хориҷӣ низ дар ин ҷашнвораи зебову мафтункунанда ширкат варзида ба маҳорати гулпарвариву ороишии флористони ӯзбек баҳои баланд доданд. ин гуна фестивал ҳамасола дар шаҳрҳои гуногуни ҷумҳурии Ӯзбекистон гузаронида мешавад. аз рӯи маълумоти марказҳои обу ҳавосанҷӣ пагоҳ дар шаҳри Хуҷанд ҳавои офтобӣ дар назар аст. ҳарорат рӯзона 32-34, шабона 22-24 дараҷа гарм мешавад. фишори атмосферӣ 728 миллиметри сунчаи симобиро ташкил дода, шамол аз самти ғарб 4-5 метр дар ҳар сония мевазад. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии Навид ба интиҳо мерасад. ба ҳар яки шумо рӯзгори хушу ободро таманно мекунем. то барномаи навбатӣ шод бошед.